Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Ин хитоби ман ба бобоҷони бачаи бобои Қанд. Манав внимательно гӯш кӯ. Ту занг задӣ лично ту. Ман да гуфтӣ ки мусафида кордор наша, бро видео ку бахш бис. Даже ман видео кардагим бахш пурсидагим ки бобои Қанд ма тира ягон дар шаъну шарафи ту расиданӣ несту. Ва ту гуфтӣ ки ҳамин бозиш 100% кордор наша. Ози ин вақт барои чӣ ту хапӣ? Занг намезанӣ, намегӣ ки акай Фахриддин ту прав будӣ, вақтида гуфтӣ ки ҳамин бозии қимор ҳаромай. Ту маладес, ту короче фаҳмидӣ, на мардум огоҳ кардӣ. Лекин яхе далбаё бош нафаҳмидан, гирифтан бозӣ кардан. Чида ту бобоҷон ози мада занг намезанӣ ва ин хитоб воима гирифта будӣ ку? Гуфтӣ миллат ту оли бачаи ваҳдата намедонӣ? Ва ман чӣ гуфтум? Гуфтум ман занам ай ваҳдатае. Ма яздаи яхе ваҳдатиём. Оли яздаи яхе ваҳдатиё гуфтум. Дигар занг назане бо яхел ки яздаи ваҳдатиём гуфтие, дигар кунотова нахӯрен яхел. Ма яздаи яхе ваҳдатиём, барое ки зани ма яташ ай ваҳдатае. Фаҳмидесе не? Маънои гапа. Барои ка бобоҷони бачаи бобои Қанд ана ин вақт занг зад. Гуфт ки акай Фахриддин адресота бигӯ. Ма биём дар кунуми яшата зан. Биём ма дар кунуми яшата бизанам. Гуфтам ки вақтида ман прав будам, ту мехести пом мекардӣ. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи ғарибонро нигоҳбон боша, ободу сарбаланд бошед. Агар ягон кас дар ин видеои ман маъқул набоша, ягон гапи ноҷоз зада бошам, аз ҳаматон бахш мепурсам. Лекин ман гуфта будам, шумо яхеле бовар накардед. Гуфтед занг задем ки мо бачаи фалон ҷоем, ина мо бридестем, ина калаша бридестем, ана калаша гирем брида бишинед. Хеле эстарт кара шинед хитона дигар. Ва бо мегӯм ки дар ягон хел бозиҳо бозӣ накунед, дар ягон хел зборҳо пул напартоед. 99% зборчикҳо шайтонанд, мошенниканд. ай пули шумо моҷиро кайф мекунанд, мегардан. Сумдоред шумо ки хайр карданӣ бошед, шумо падар модаратонда, апау хоҳар ёру бародаратонда ҳамун 100 суме ки дар ҳамун зборҳо мепартоед, 50 суме ки мепартоед, 50 рубла дар хеш таборотон партоед, дар фарзандотон партоед ки попушӣ харанд. беҳтарин кор мешавад. Ман гуфтум, ман занги бобоҷони бачаи бобои Қанд ажда дорам ки телефон кунад. Гуфт ака ман виноват будам ё виноват набудам. Мумкин ки бо телефон кунад гуфт отаи ман реклама накард. Ота чӣ хел реклама накард ки дар майбухо катагӣ кара, кати уна девонаи мугамбо рафтан Ташкент қавру бало дар гостиницаҳои қимат. ай суми ки одиқ кара нагане? Ина бачаи бобои блогер да ман савол метавонад. Отат ай суми ки рафт то дар майбух кайф кара, дар гостиницаҳо кати арӯс парӯсо арӯсоша беҳда гуфту. Короче дар гостиницаҳо рафт, одиқ кара, ай пули ки рафт? Ай пули ин ҳамин муҳоҷиро рафтан. Фаҳмидӣ? чтобы донӣ. Обод ва сарбаланд бошед. Ман дар хизмати шумо мардуми тоҷик ва тоҷикзабон минақсидид барои мӯй сар баровардан ва авиакасса номерома дар поёни комментария закрепид мекунам.